мо яке аз бадтарин бозиеро баъди 2 сол пеш омадани ман гузарондем. ин суханони хави баъди шикасти ҳангомавии барса аз дасти шахтёр дар лигаи чемпионҳо буд. дар ҳақиқат барселона бозии бад дошт. дастаи украинӣ ки андердог маҳсуб мешуд, каталониҳоро гирди ангуш чарх занонданд. хави бояд аз вазифа гирифта шавад. хави аз дигарон бештар моро ғамгин дорад. хави роҳи ҳалли мушкилиҳои барселона нест. сармураббии нав лозим аст. бохти навбатӣ ва критикаҳои зиёд аз ҷониби мухлисон. ин чиз аллакай махфӣ нест ки мухлисони нилнориҳо бозиҳои охир хелоро афтода гаштаанд. шикаст дар эл классико, бозии норӯшан бо реал соседад ки бо мушкилӣ шикаст дода шуд ва дар охир бошад нокомӣ дар лигаи чемпионҳо муқобили дастае ки ҳаяташ 106 миллион евро арзиш дорад, дар ҳоле ки ҳаяти барселона 862,5 миллион евро баҳо дода мешавад. албатта барселона шонси калони баромадан ба плей-оффи лигаи чемпионҳоро дорад, аммо бояд ба мушкилиҳои каталониҳо дар ҳамин лаҳзаҳо роҳи ҳал ёфта шавад. мо низ каме аз ҳамин мавзӯъ бароятон навор омода кардаем. ба барселонаи хави чӣ шуда истодааст? наворро бо лайки худ дастгирӣ намуда обуна шавед. барои дастгириятон сипосгузорем. дӯстон, ёдовар мешавем ки навори мо бо дастгирии ширкати 1x омода шудааст. ҳама гуна рақобатҳои футболиро маҳз бо хизматрасониҳои ширкати 1x ҷолибу диданӣ гардонед. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди TG Barca. силкаи зарурӣ дар комментария. ба ҳама муваффақият. шахтёр барселонаро бо 9 бозингари маҳаллияш шикаст дод ки як ҳимоятгари гурҷистонӣ ва ҳамлагари 18-солаи бразилия ҳам дошт. чортои он бозингарони маҳаллӣ баъди таътили байналмилалӣ ба ҳайат ворид шуданд. натиҷа барои мо албатта бад. аҳсан ба шахтёр, вале барои барселона натиҷа нобахшиданӣ аст. натиҷаи пасти ҷадиди барса. мухлисонам ба критика ҳақ доранд. пеш аз бозӣ хави ба нақшаҳои даста ва ҳайати худ хело боварии комил дошт, аммо натиҷаи бозӣ дар майдони бегона барои шахтёр ҳамагонро шокӣ кард. новаста аз будани фурсатҳо комёб нашудани даста хело нигаронкунанда аст. ҳамагӣ як зарбаи дақиқ дар кулли бозӣ. бо ин натиҷа ғолиб шудан ғайриимкон аст. барои дастае ки як қадам то баромадан ба плей-офф дорад, бохт дар чунин бозиҳо шармандагӣ ҳам ҳаст. мухлисон аз асабонӣ хавиро аз вазифа гиред ҳам мегуфтанд. як зарба дар тамоми бозӣ, ин натиҷаи бадтарини дастаи хави аст. ҳар қадар тезтар равад, ҳамон қадар хуб мешавад, навиштанд мухлисон. акнун биёед ростқавл бошем. мо дидем ки хави сармураббие шуд ки дастаро ба тартиб дарорад. аз мавқеи 9 то ба 2 баровардани даста натиҷаи хуб аст. илова бар ин ҷоми лига ва суперҷоми испанияро ҳам соҳиб шуданд. мавсими ҷадид ҳадаф то ба марҳилаҳои баъдӣ баромадани барса дар лигаи чемпионҳо аст ва агар онҳо бо ҳисоби минималӣ ҳам шахтёрро шикаст медоданд, критикае намешуд. ҳамин хел не сармураббиро критика ку мекунанд, вале нақши асосиро бозингарон мебозанд ку. агар левандовски дар формаи хуб набошад, айбро ба хави бор кардан дуруст аст. роберт дар 6 бозии охири худ голе задан наметавонад. ин натиҷаи бадтарини ӯ аз даврони Борусия Дортмунд аст. ҷароҳатҳояш ку як қиссаи алоҳида мешаванд. охир левандовски аллакай 35 сол дорад ба назар, формаи беҳтаринаш аллакай дар гузашта монд. маҳз ӯро бояд рӯзноманигорону блогерон мавзӯи баҳс қарор диҳанд. феликс баъди шурӯи хубаш дигар намоён намешавад. ферран торрес боз ҳамон нафари нобарор гашта истодааст. рафиня аз ҷароҳат нав баромад ва ямал бошад чанд рӯз пеш 16 сола шуд. маҳз ҳамин номҳо бояд барои натиҷа ҷавобгӯ бошанд, на хави. ҷароҳатҳои дастаро ҳам илова кардан ҳатмӣ аст, бахусус араухо ки нав ба ҳайат баргашт. кунде, педри, де йонг, рафиня, левандовски то ин дам дар беморхонаҳои барселона бистарӣ буданд. ҳамаашон бозингарони калидӣ дастрас набуданд, вале хави натиҷа нишон медод. он вақт ҳама ба таърифу тавсифи хави гузашта буданд. дидан мумкин аст ки даста аз мавсимҳои қаблӣ хубтар аст. сабаби нокомиҳоро мо дар ҷароҳатҳо мебинем ки бояд бартараф шаванд. бо қупчаҳои қум пирӯз шудан намешавад ку? сабаби мушкилиҳои имрӯзаи даста ба хави вобастагӣ надоранд ва мебинед ки бо гузашти вақт ва пурра шудани ҳайат боз он барсаи ғалабаофар бармегардад. албатта андешаи шумо ҳам муҳим аст. чӣ фикру назаре дошта бошед дар комментария қайд кунед. ба ҳамин тамом дӯстон, то наворҳои оянда хайр.